ассалому алейкум духтаро, соза нағзен саломати хубай дина шумода як навор нишон додум. Нарх хато рафтаги будай, и арзон будай тамошобино. Барои ҳавай як навори дига ҳозир пешниҳод мекунам. У наворма удалит кардам. Касе ки заказ карда буд ҳамаша атмена кардам. Ина духтарако аз сари нав тамошо кунен, кадомиш дар корайтон аст, скриншот када партоен. Дина 140 сум буд, имрӯз 110 сомон ай нархаш. Нофаҳмӣ шидагай, барои ҳама у видеора удалит кардам. Марама духтарако гулоша бинен беҳад фасонак и ҳамо паплинои доинге ки гулои ипек дора. Бинен чихе хушрӯан, ҳамаш фасонай гулои беҳтарин. Марамат касседа дар кора скриншот карда партоед. Иша бинен, иша ишта хушрӯай, иша дигаришта хушрӯай. Инай расветкашам фасонай ире шушта мепушен. Сабука кан тамошобино. Марҳамат. Ана баъд ира бинен бо чихе хушрӯай. Аҷоибот фасонак. Мана ҳамаш гулои хушрӯ. Инаишам бисёр присида буданд духтаракои мо. Баъд анаи ранга бисёр присидана Дина. Марама духтаракои хушрӯ як бори дига амада нависен касоне ки Дина присида будену заказ карда буден. Аз сари нав нархи навкати нависен. Ма шумода 110 сми равон кунам. Ана баъдан ина игла бинен. Иглам беҳад фасонай. Мана балотовира хушрӯ мехаран. Аҳамият битен иҷада дин намудай. Марама духтаро фақат доставка кати кор мекунем. Рақамо ҳаст дар рӯи экран. Я номери телефон нависен, доставщик мебаратона. Занакай доставщикмон. Бана суроға напрседен илтимос духтарако. Фақат доставка кати кор мекунем мо. Ана бинен беҳтаринора шумода пешниҳод кардагиям. Мана кадомиш маъқул шидагиятона фақат скриншот кунед, равон кунед, тамом. Мо шумода бурда доставка мекунем. Ира бинен ягон ранги дигашам монда. Ҳозир духтаро ана бо я ранги хушрӯви дигаш ҳастай. Мана ина ҳами рангу маъқултон шуда бошад духтарако. Марҳамат тамошо карда скриншот карда мада равон кунен. Ма шумода доставка кунам. Мана боқӣ тамошобинони азиз саломат бошед то наворҳои оянда. Баъд як чи дига духтаро, касе ки аз 5 либос боло мегира арзон мешава ино. Мана оптумуш бо дигар нархай. Бо ҳамин навори имрӯза ҷамъбаст мешавад. Хайр, саломат бошед.